салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар ютуб канали Lifestyle in Korea. Аньясия ёробун, Фарзонаем нида. Хуш омадед ба канали Оилаи Тоҷик дар Корея. Ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати Адлияи Корея дар бораи эътибор пайдо кардани қоидаҳои махсус барои хориҷиёне ки ғайриқонунӣ дар ин кишвар зиндагӣ менамоянд эълон намудааст. Хориҷиёне ки ғайриқонунӣ дар Корея иқомат доранд, дар сурати ихтиёран берун шудан дар давраи аз 7 ноябри соли 2022 то 28 феврали соли 2023 аз пардохти ҷарима ва манъи вуруди дубора озод мешаванд.